додгоҳи олии тоҷикистон ба муҳокимаи гумонбарон ба қатли алиризо худоёров, як ҷавони 21 сола аз минтақаи Рашт оғоз кард. қатле ки сару садои зиёде барпо кард. алиризо аввали моҳи июл ҳангоми занозанӣ ва корткашӣ кушта шуд. наздиконаш ҳодисаро тарҳрезишуда ва кори дасти камаш 5 нафар медонанд. феълан дар курсии айбдорӣ ду гумонбар бо ҷурми куштори инсон нишастанд. хоҳиш дорем ки кори қонунӣ дар доираи қонун ягон бегуноҳро маҳкам накунанд. дар доираи қонун кадаме ҷиноят кардай маслиҳати пешакӣ кардай чӣ ҷавоб шуда дар доираи қонун бигӯяд. баъди қатли алиризо аввал Зафари Насриддин сокини ноҳияи Рашт боздошт ва нисбаташ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. пайвандони Зафар мегӯянд ӯ бемории рӯҳӣ дорад ва он рӯз аз худ ҳимоя кард. додарчаи ман худаш кора тоқа кардагия иҷа 5 нафар бидагӣ нестай ҳоли меган корчара Азимов Абдулло додагия и гап дурӯғ шид. Азимов Абдулло дар хонаш буд қатъи ҳамсараш. хонаводаи худоёровҳо иддао доранд ки бо ин афрод ва наздиконашон барои як порча замин баҳс доштанд ва эҳтимол муноқиша ҳосили ҳамон ҷанҷол аст. ҳамин маслиҳат кардагаем дар онҷо пешакӣ ки ҳамино як сакиштан дар кор мо шоҳид дорем. ҳамин шоҳид нав омад оливай кард бо запис чамасаи шоҳида нав аки нависем бо пешниҳод кардем ку бинем чӣ гап мешава бо иддаое ки пайвандони Абдулло рад мекунанд. ҳамон хусумате ки ин ҳамин сабабгорш ҳамин бачаи амакин буд ки ваёра корои ғайриқонунишма дар давлат ифшо кард. ҳамин хусумат қати мехоҳад ки авлоди мора дар ҳамин кор ҳамаша тела. хулосан барои ҳамун Ҷунайдулло Худоёров вақте ман аз Федератсияи Россия омадам мақомоти милитсия ба ҳамун деҳамон рафт мардуми деҳаро файрод кард оиди ҳамин Ҷунайдулло Худоёров пурсон шуд ки ҳамин чӣ инсон аст ки хай ман дар ҳамунҷо дар ҳақиқатан нисбати ҳамун рафторои кирдорои ҳамун инсона ошкор кардам. ба мақомоти милитсия гуфтам ки дар ҳақиқат ҳамин инсон ҳамин хеле аст ҳама ҷиноятош бо факти доказан ошкор кардам. аз ҳамун сабаб хусумат пайдо кардам ба зидди ман. алиризо худоёров донишҷӯи донишгоҳи Раштро субҳи 13 июл дафн карданд. ӯ бародарзодаи Фарҳод Худоёров, раиси ҳизби социал-демократ дар ноҳияи Рашт ва Ҷунайдулло Худоёров, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Фарҳод Худоёров ва Ҷунайдулло Худоёров борҳо аз кори мақомот дар ноҳияи Рашт интиқод карда, ба гуфтаи худашон зери фишор ҳастанд. Саъдулло Худоёров, бародари онҳо, чанд моҳ пеш дучори ҳамла шуда буд. мақомоти интизомӣ аввал ӯро ҷабр дида номида ба зидди ҳамлагарон бо иттиҳоми авбошӣ парванда боз карданд, вале чанде баъд ба зидди худаш ҳам парванда боз шуд.